витамин С иммунитета ба қувват мекунад, кӯмак мекунад ки шумо касал нашед. Агар фуратон зимистонда дорои машар нахӯрен, укол пукол нагирен, хулоси гап фуратон ки касал нашед, витамин С истифода мебарен. Витамин С иммунитети одама ба қувват мекунад. Естественно, як кор мекунад ки шумо касал нашед. Як кор мекунад, антидексантные свойства дора, то есть шлак, плак, ҳам чизора организм мебурора, мусора, чизои дар корара ҷигара тоза мекунад. Бигем имай бо барои ҳазми яхе гурӯҳ витаминои дига ҳам кӯмак мекунад. То есть мисол барои усвоение железа, барои ҳамин чизо, барои запас оҳана пур кардан дар организм. Бисёри одамо анемия доранд, камхунӣ доранд. Мисол мегиранд железа истифода мебаранд, оҳан мешавад ба забони тоҷикӣ. Неки ҳамун оҳаншон соз ҳазм намешавад, анемияшон соз намешавад. Бисёр вақт аз ҳисоби нарасидани витамин С ҳам мешавад. Витамин С кӯмак мекунад ки ҳамун оҳан соз ҳазм шавад, усвоид шавад. Мерем масъалаи дозировки. Дозировкаҳош средним миёна 500 миллиграмм сар мешавад. Ним грамм хулоси гап 500 миллиграмм дар як таблетка фақат баъди хӯрок истеъмол мекунем. То есть баъди завтрак 500 мехӯрем як таблетка, ё ки ҳазораша мегирем, ду булак мекунем, уже 500 мешавад хулоси гап агар таблетка бошад. Витамин С мегирем, истифода мебарем. Шахсан ман пашти круглый год витамин С мехӯрам то 3 грамм. Барои чӣ? Барои ки ман 100 кило зиёдаи вазнам, плюс ҳар рӯз машқ мекунем. Ҳамин машқи ҷисмонӣ одама иммунитетша слабӣ мекунад. Мисол баъди машқ иммунитет слабияй, вақти аз зал берун биромадӣ, вероятности касалшавӣ зиёдай. Ба вақти хоб кади хести уже мисол як рӯз гузашт, баъд организм ба қувват мешавад. Масъалаи передозировка, как обычно, любой дору вақти передозировка кади обратный эффект метиҳад. То есть дорои сардард боша мехӯри, ба ҷои сарат соз шава, оборот дард мекунад. То есть передозировка вақти шумо уже перебаршид мекунед, бисёри бад мехӯрем. Барои ҳамин ака иммунитета слабӣ шиданаш мумкин нестаю. Агар витамин С-ра перебаршид кунед, дилтон мешӯрад, мисол худтона безебиш мекунед, шикамтон меравад. Хеле ягон эффекти слабӣ дорад ки вақте ки эффекти дору бучид баъди якчанд соат, вай побочин эффекташам гум мешавад. Барои ҳамин нотарсида мегирем, истифода мебарем витамин С-ра, иммунитетона ба қувват мекунем, чтоб оянда бо касал нашавем. Масъалаи комбинатсияи витамин С қатъи дига дору мешавад комбинировать карда қатъи любой дорои витамине ки баъди мисол завтрак истеъмол мекунед, там комплекс витамин, цинк, магний фарқ надорад. Қатъи любой чӣ мешавад савмишат карда, мешавад якҷоя истифода бурда. Масъалаи канал дастгириро фаромӯш накунед. Одамое ки то охира видеоро тамошо мекунанд, шумо дар раҳмат, миннатдорӣ. ҳамаи коре ки мо мекунем барои пешравии шумо, чтобы мардуми тоҷик буфаҳмад. Коре ки ман мекунем ягон кас дар Тоҷикистон намекунад. Хулоси гап, агар ман дар мефориди знаменитӣ блогер шидам, мара забони русим бад нест. Шукри худо метавонистам спокойно, мисол Инстаграм, ТикТок, Ютуб ма ба забони русӣ пеш барам и тезда аудитория бисёр ҷамъ кунам. Хулоси гап блогер бошам. Не ки коре ки ман кардастам мехоҳам ба забони тоҷикӣ ҳам чиза пеш барам, мардуми мо результат кунад, мардуми мо масъалаи саломатӣ, масъалаи спорт, масъалаи фитнес чашмошон кушода шава и пешравӣ кунанд. Хулоси гап, касе ки дастгирӣ мекунад, раҳмати калон, бо видеои нав парфтан мегирем. Комментария кунен, комментариҳои шумо ягон чи важни муҳим бошад, отдельно видео карда запис карда дар канал мемонем. Баъд мо гуфта намонад, дар поёни видео реквизитои кошелёкмона мемонем. Хулоси гап, гуфтан ҳамин кора бикун мумкин кӯмак кунад. Камераи нағз гирифтанием барои видео бо качествени зудтар омадан. Таи 25 000 сомона. Барои ҳамин касе ки метавонад 1 соман боша мешавад 5 соман, мо онҷа як кошелёк создат мекунем барои ҷамъ кардани маблағ, барои ҳамин пешравии канал, фақат барои камера ҳозира шуда. Хулоси гап, касе чизе метавонад дастгирӣ кунад, мо миннатдор бошем.